зарурати таъмини амнияти иттилоотии кишвар дар фазои маҷозӣ. ба иттилоотҳои ифротӣ чӣ гуна бояд посух дод ва киҳо бояд дар ин раванд иштирок намоянд? мо ягон касро маҷбур карда наметавонем. Агар ки шумо номус дошта бошед, номуси миллӣ, ғурури миллиятон баланд бошад, шараф дошта бошед, ватандор бошед, бароед муқовимат кунед. ба ҳар гунае ки аз ҳангомаву дасисаву ғараз дурӯғгӯӣ навор таҳия мешавад барои ҷомеаи истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод мешавад, бемаҳдудият мо бояд ҷавоб гӯем. барои онҳо дастоварду арзишу маънавиёт муҳим нест. ҳадафи инҳо таррезии барномаи инҳо ғараз аст, мағзшӯӣ аст, ҳангомабофӣ аст. посухи саривақтӣ ба маълумотҳои ифротӣ заминаи муҳими ҳифзи амнияти иттилоотӣ. яке аз воситаҳои муҳими мубориза бар ҳар гуна идеологияи ифротгарову тахрибкори экстремистӣ тарбияи ватандӯстӣ аз шаҳрвандо аст ва тарбияи ватандӯстӣ бояд аз кӯдакӣ оғоз гардад. роҳҳои гуногун ва василаҳои зиёд ҷой дорад ва ҷиддӣ бояд дар ин самт кор кард. маданияти мо дигар аст. мо ватандор ҳастем. мо дар ҳифзи ватани худ ҳастем. мо марзу буми ватани худро ҳимоя мекунем, чунки мо дар ватан ҳастем. онҳо берун аз ватан ҳастанд. таъмини амнияти иттилоотӣ мавқеъгирии мушаххасро тақозо менамояд. вақте ки мо тафаккури тоҷик меҳвар дошта бошем, дар дил хоҳ ҳолат мо метавонем аз ватани худ ҳимоя кунем. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистонро зарур аст ки саривақт ба иттилоотҳои ифротӣ посух диҳад. мо танҳо бояд ба пеш равем. ҷузъиёти бештар дар барномаи меҳвар. бо салом ва эҳтиром бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи сиёсии таҳлилии меҳварро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз василае гардиданд ки созмонҳои ифротгаро бо паҳн намудани маълумотҳои хусусияти экстремистӣ дошта ба амнияти иттилоотии дилхоҳ давлат таҳдид ба вуҷуд меоранд. дар ҳоле ки имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ ба майдони асосии корбарии созмонҳои ифротгаро табдил ёфтаанд, як давлатро зарурат пеш меояд ки дар самти бартарафсозии таҳдидҳои иттилоотӣ тадбирҳои ҷиддӣ андешад. ба иттилоотҳои ифротӣ саривақт бояд посух дод ва солимии афкори шаҳрвандонро ҳифз намуд. ба иттилоотҳои ифротӣ чӣ гуна бояд посух дод ва киҳо бояд дар ин раванд иштирок намоянд? имрӯз маҳз ҳамин масъала дар барнома мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор мегирад. барои таҳлил ва баррасии мавзӯъ ба студия даъват намудем рустам ҳайдаров, доктори илмҳои фалсафа, муовини директори институти сиёсатшиносӣ, фалсафа ва ҳуқуқӣ ба номи Баҳоуддинови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Вализода Муҳаммад, коршиноси масъалаҳои сиёсӣ. хуш омадед. сараввал мехостам аз шумо бипурсам ки чаро имрӯз интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ василаи асосии фаъолияти созмонҳои ифротгаро табдил ёфтаанд? асри моро асри рақамӣ мегӯянд ва фазои маҷозӣ имрӯз як майдони муқовимат барои сатҳои гуногун аз давлатҳо, байни давлат ва гурӯҳҳо мубаддал гаштааст ва албатта имрӯз мо ҳаёти худро бе фазои маҷозӣ, бе интернет тасаввур карда наметавонем ва аз ин дастоварди илму техника, аз воситаҳои навини коммуникатсионии иттилоотӣ албатта гурӯҳҳои ифротӣ террористӣ ҳам истифода мебаранд ба хотири он ки фазои интернет фарохтар аст ва бо воситаи он мақсаду мароми худро расонидан ба ҳамон ашхосе ки дар фазои интернет мавҷуданд осонтар гардидааст. як мисол меорам, як шабакаи иҷтимоӣ нав 2-3 сол аст ки фаъолият дорад, номаш тикток аст. дар як муддат метавонад дар муддати 1 соат то 300 миллион нафар як навори 10 дақиқагиро нигоҳ кунад. бубинед ки аз ҷиҳати таъсиррасонӣ ва ҳаҷми гурӯҳҳое ки ба он таъсир расонда мешавад, шабакаҳои иҷтимоӣ албатта ҳам имконотҳои васеъ медиҳанд ва аз тарафи дигар аз болои худи фазои маҷозӣ назорат ҳам нест. фазои маҷозӣ интернет имрӯз аз ҷониби ҳуқуқи байналмилалӣ ва умуман ба меъёрҳои ҳуқуқӣ танзим карда намешавад ва онро танзим карданам имрӯз мушкилтар аст, барои ин ки дар байни ёки байни гурӯҳҳои мушаххаси байналмилалӣ давлатҳо як мувофиқат ё аҳдномаи имзо нашудааст ки бояд ки мо чӣ гуна инро яъне ки танзим кунем ва аз ин бигӯем ки ҳолат гурӯҳҳои террористӣ ифротӣ хеле моҳирона истифода мебаранд, чунки
اون تهدید و اون فعالیتی تخریبکاری که آنها در فضای اجتماعی میبرند برای آنها برای این کارشان عملشان جوابگاری جنایتی ندارند و ببینید که امروز یک نوی بغیر از تهدیدهای عنعنوی باز تهدیدهای نوی پیدا شدند که مثلا آن را میگویند خشونت در شکل آنلاین، پرخاشگری به طور آنلاین و هر یک عملی که مثلا در فضای مجازی صورت میگیرد آن بعداً به فضای واقعی میگذرد. همون تهدیدها، همون هجوم‌های لفظی به فضای واقعی میگذرد و البته در اینجا باید چندین کارهای به انجام رسانیده شود. این همجا هم ما باید در سمت حقوق کار کنیم، هم در سطح تشکیل نمودن یک سیاست مشخص در سمت در مسئله تنظیم اون فعالیت در اینترنت و البته مقصد چی است؟ مقصد اون است که اینها رو ما باید همچون تهدید جدی به فضای اطلاعاتی ما به امنیت اطلاعاتی ما قبول نماییم و باید کوشش کنیم که در آینده از اون بگیم که تجربه که در هنگام مبارزه مقاومت بر چنین گروه ها برمیآید یک کانسپت یک مکانیزم مکمل رو تشکیل نموده در آینده توانیم به طور منتظم به طور منطقاً با اینها در فضای اطلاعاتی مقاومت نماییم. امروز فراگیر گردیدن شکل زیاد و امروز مشاهده می‌گردد که دولت‌های ابرقدرت در سمت حفظ فضای اطلاعاتی خود از راه‌های قانونی کار می‌گیرند، یعنی معین ساختند که کدام اطلاعاتی افراطی هستند. یعنی این سمت فعالیتی است که توسط قانونگذاری توسط حقوق می‌توانند شبکه اجتماعی رو یعنی خطرهای سازمان‌های افراطگری رو پیشگیری نمود. همچنین امروز کدام تدبیرها باز می‌توانند در همین سمت برای پیشگیری خطرهای سازمان‌های افراطگری تاثیر مثبت گذارند؟ ببینید که امروز فیسبوک و دیگر تشکیلات ها مثلا گوگل در تاجیکستان نامنویس شدن و تیار هستند که اندوس برند. من فکر میکنم که آنها برای همکاری تیار هستند چون که آنها شخصان حقوقی هستند، آنها موافق معیارهای حقوق بین المللی کار میکنند و وقتی که ما اگر یک سازشنامه بین حکومت بین خدمات علاقه تاجیکستان و همون گروه های کلانی که صاحبان همین چی هستند شبکه‌های اجتماعی آنها هم با همکاری تیار هستند به خاطر چی؟ در فیسبوک مثلا بسیار وقت شما میبینید که یک کانتنت یا مندرجه به زبان تاجیکی جایگیر میشد که پر از جانبی همون گروه های افراطگرا و تروریستی که پر از لفظهای قبیح، سخنهای قبیح و عموما توهین و حقارت ها عبارت است. اما اون صاحبان همون شبکه اجتماعی اون رو چه میتونن که مثلا دسترس کنن و ترجمه کنن یا مقایسه کنن. در اینجا حکومت تاجیکستان میتواند با واسطه همون سازشنامه با واسطه دعوت نمودن حقوق شناسا همون مضمون رو ترجمه کرده به زبان انگلیسی پیشنهاد نمود که همون اشخاصی که صاحب یک اکانت هست در فیسبوک در توییتر با همین کار مشغول است و باور کنید که فیسبوک و توییتر و دیگرها تا ابد راه این گونه افراطگرایان خواهد بود. بله، یعنی که یک طرفی همکاری است. دوم، در سطح سیاسی ما البته من طرفدار اون است که در مبارزه بر ضد یک مقاومت بر چنین گروهی فعالیت تخریبکاری چنین گروهی تروریستی اکستریمیستی باید تمام قشرهای جامعه اشتراک کنند و خصوصا در اینجا باید فرقیت نباشد که از جانجو یا وزیر ما همه صاحب همین وطن هستیم. اگر که وطن رو دوست می‌داریم باید همکاری کنیم و در سطح قانونی و سیاسی همکاری را با مثلا در سطح مناسبت‌های پارلمانتی باید با همون دولت‌هایی که در اونجا امروز گروه‌های افراطگرایی تاجیک جایگیر هستند پناه بردن براه ماند. یعنی اینکه در اونجا هم در اون مملکت‌ها قانونگذارا معین می‌کنند که مثلا همون چیز قانونشکنی نیست، اون پارلمان‌ها بسیارتر معین می‌کنند و پارلمان‌ها تاثیرشون زیادتر است با افکار مردم با روندهای سیاسی. از این رو این وظیفه پارلمان هم هست که همین گونه همکاری را براه ماند، موقع سیاسی تاجیکستان را بفهماند که اون مثلا اطلاعات تخریبکارانه ایدئولوژی افراطی تروریستی به چی نتیجه آورده میرساند در کشور ما و من باوری دارم که ما در همین طور یک مکانیزم دیگری است که ما میتوانیم همون فعالیت این گروه ها را در اونجا محدود نماییم. ما باید اپراتورها یا که متخصصانی که در فضای مجازی کار کرده میتوانند تیار نماییم
бояд ки масалан дар самти ҳарбӣ ҳам як гурӯҳи ё батальёне бояд ташкил карда шавад ки онҳо бар мубориза дар фазои маҷозӣ тайёр карда мешаванд ва механизмҳои муборизаро бояд аз онҳо яъне ки аз дигар давлатҳое ки дар инҷа таҷриба доранд биомӯзанд. мо аллакай дар асри рақамӣ зиндагӣ дорем, аллакай дар дохили фазои маҷозӣ ҳузур дорем. хоҳем нахоҳем ки 4.5 миллион аз 9 миллион нафаре ки мо дорем 4.5 миллионашон аллакай дар истифодабари фаъоли чӣ ҳастанд ва ин маънои онро дорад ки мо танҳо бояд ба пеш равем ва тамоми қувваву нерӯи худро, нерӯи зеҳнӣ, нерӯи техникии худ, зарфияте ки иқтисодиёти мо дорад истифода бурда дар ҳамин самти бартарафзои таҳдидҳо яъне ки ҷанбаи техникии онро аз назар гузорем ва масъалаи агар идеологиро ба назар бигирем, албатта яке аз воситаҳои муҳими мубориза бар ҳар гуна идеологии ифротгарову тахрибкори экстремистӣ тарбияи ватандӯстӣ аз шаҳрвандо аст ва тарбияи ватандӯстӣ бояд аз кӯдакӣ оғоз гардад. ватан оғоз мегардад аз ҳамон мусаввара дар алифбои ту, яъне ки ана ҳамон алифбое ки мо менависем бояд рӯҳияи моҳияти мундариҷаи ватандӯстӣ дошта бошад. мо бояд ҳамон бигӯем ки ҳам синни соли наврасонро, ҳам фазои иҷтимоиро ба назар гирем. барои кӯдакон як нави иттилоот дар бораи ватандӯстӣ, барои наврасон дигар. воқеан шумо дар ин ҷо ташаббусҳоеро ироа кардед ки инҳо барои бартарафсозии таҳдиду хатарҳои яъне шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан таҳдиду хатарҳои гурӯҳҳои ифротгаро дар фазои маҷозӣ ба ҳар як давлат аз ҷумла ба ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат менамояд. ва шумо дар мавриди ҷавонон таъкид кардед ва ба назари шумо имрӯз мо бояд дар ҷомеаи худ чӣ корҳоро анҷом диҳем ки ҷавонони мо фирефтаи маълумоту иттилоотҳои ғаразноки гурӯҳҳои ифротгаро нагарданд. яъне бештар мо кадом фаъолиятро ба роҳ монем ки ҷавонони худро аз хатару таҳдидҳои иттилоотӣ ҳифз намоем? доираи асосии истифодабарандагони ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус интернет ҳамин гурӯҳ ҳастанд ва шабакаи иҷтимоиро истифода бурдан ё интернетро истифода бурдан ҳазорҳо дару дарвозаву роҳҳои гуногуни ворид шудану иттилоотро ворид кардан ва истифода бурдан аз он дорад. яъне як селоб, як талотуми мухталифи маводҳои ҳам иғвоангез, ҳам муғризона дошта ва ҳам маводҳои дар хури ҳол барои баланд бардоштани ахлоқу маънавиёту маърифату фарҳанг вуҷуд дорад. як дарёи пуртаротуме ҳаст ки ҳазорҳо иттилоот дар як дам ворид мешавад ва ҳазорҳо нафари дигар аз ин бемаҳдуд истифода мебаранд. бунёд кардани як идеологияи солими миллӣ кори тамоми қишрҳои ҷомеа ҳаст. як доираи махсус не, тамоми он чизе ки ҷомеаи моро фаро гирифтааст бояд дар тарғиб ё дар бунёду дар созиш як идеологияи солими миллӣ дасти ҳам бояд як маром қадам ба пеш гузорем. ва имрӯз чун доираи ҷавони мо гурӯҳи бисёр васеъ истифодабарандагони ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд, онҳо муҳассилини донишгоҳҳо ҳастанд, пайи корубору фаъолияти гуногун ҳастанд ва яке аз роҳҳои корбурд ба хотири ҳифзи амнияти иттилоотӣ, пешгирии маводҳои тахриб харобкоронаву маводҳое ки хусусияти фитнаву ғаразу ҳангомабофию ҳангомаҷӯӣ доранд, имрӯз нерӯи зеҳнӣ ё тафаккури таҳлилию таҳаммулпазирию қазоватпазирии ҷавонон бояд рушд кунад. ҳамин доира аксаран дар синфҳои болои мактабҳои миёнаи умумӣ таҳсил доранд, истифода баранда ҳастанд ва як қадам болотар дар донишгоҳу донишкадаҳо, қисми дигар дар хидмати модарватан ҳастанд ва он гурӯҳе ки дар донишгоҳу донишкада ҳастанд доираи васеъи истифодабарандагони ҳамин шабакаҳо ҳастанд ва ин ҷо мешавад кор бурд тавассути устодон, тавассути ниҳодҳои махсус бо истифода аз коршиносону шахсони марбут ба соҳа дар барномаҳои гуногуне ки дар доираи як донишгоҳ берун аз барномаи таълимӣ шояд бошад. соатҳои тарбиявӣ, соатҳои сиёсӣ ё нишасту суҳбатҳои марбут ба ҳамин соҳа ки андеша ва зеҳни ҷавонони имрӯз бояд рушд ёбанд.
дар масири идеологияи миллиро сохтану бунёд кардан ва тақвият бахшидан роҳҳои гуногун ва василаҳои зиёд ҷой дорад ва ҷиддӣ бояд дар ин самт кор кард. бештар масъулини махсус ниҳодҳое ки марбут ба соҳа ҳастанд бо ҷалби олимону донишмандон коршиносони соҳа як вақти муайян як доираи муайян берун аз доираи барномаҳои таълимӣ дар донишгоҳ ва ҳамун се ниҳоди иҷтимоие ки ҳаст дар ҳамгироӣ бо ҳам метавон роҳи пешгирии ҳама гуна хатару тахрибкориҳое ки тавассути фазои маҷозӣ дар ҷомеа доман паҳн мекунад боз дошт. дар самти пешгирии хатарҳои онҳо махсусан дар самти пешгирии таъсироти манфии иттилоотҳои ифротӣ ба ҷавонон имрӯз дар ҷомеаи мо тадбирҳои мушаххасе андешида шуданд ки метавонанд ояндаи ҷавононро ҳифз кунанд ва ҷавононро ба ояндаи дурахшон сафарбар созанд. дар баробари ҳамин яъне андешани тадбирҳои қонуниву тадбирҳои сиёсиву идеологӣ яке аз самтҳои асосии мубориза бо хатарҳои ифротӣ бо таҳдидҳои иттилоотӣ ин посухи саривақтӣ додан ба ҳамон гуна иттилоотҳои ифротӣ мебошад. ва ба назари шумо имрӯз бояд ба иттилоотҳои ифротӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна бояд посух дод ва дар ин раванд бояд киҳо иштирок намоянд? аз ҷониби гурӯҳҳои ифротгарои террористӣ аксаран як риторикаи ҷангӣ таҳдид алфози қабеҳ ҳақорат истифода бурда мешавад. нишонаи сатҳи пасти маърифати онҳо аст. ва ман аз ҳамватанони ҷасур ва ғайёри тоҷик ки ба онҳо посух медиҳанд як маслиҳат медиҳам ки шумо ҷавобҳои худро асоснок намоед, мантиқона боадабона ба онҳо ҷавоб диҳед. мо ватандорои асли тоҷик набояд ба сатҳи он гурӯҳҳои ифротӣ террористӣ фурӯиму ба онҳо чхел ки дар мегӯянд бо алфози қабеҳ ҷавоб диҳем. маданияти мо дигар аст. мо ватандор ҳастем. мо дар ҳифзи ватани худ ҳастем. мо марзу буми ватани худро ҳимоя мекунем чунки мо дар ватан ҳастем. онҳо берун аз ватан ҳастанд. ба ҳамин хотир ва ҳаракат намудан кор аст ки агар ки шумо ҳуқуқшинос бошед аз ҳамон донишҳои ҳуқуқи худ истифода баред. агар адабиётшиносӣ бошед, забоншинос бошед, ҳамон мафҳумҳои илми худро истифода баред, боадабона ҷавоб диҳед. агар ки ман ягон ҷавоб диҳам кӯшиш мекунам ки ҳамчун сиёсатшинос ҷавоб нависам бо истифода аз ҳамон терминологияи мафҳумҳои сиёсӣ. яъне ки онҳо бо ин роҳ мехоҳанд ки мағзу тафаккури анамун истифодабарандаро вайрон намоянд. мо бояд дар дораи чорчӯбаи конститутсия қонунгузории тоҷикистон суҳбат намоем. кӯшиш намоем ки бигӯем ки ин амали шумо зидди конститутсияи тоҷикистон аст. мо ягон касро маҷбур карда наметавонем. агар ки шумо номус дошта бошед, номуси миллӣ, ғурури миллиятон баланд бошад, шараф дошта бошед, ватандор бошед, бароед муқовимат кунед. ва чаро имсол дар баромади худ ҷаноби олӣ гуфтанд ки пешвои миллати муҳтарами мо моли раҳмон бетараф набошед. бетараф набошед ва аз шумо ягон кас ягон чизи фавқулодаро талаб намекунад. аҳли қалам, аҳли сухан, шумо метавонед як чиз гуфтан, як чиз навиштан. шумо дар ҷомеаи тоҷик як обрӯ нуфуз доред. онҳое ки ҷасорат доранд, иродаи қавӣ доранд, баромад мекунанд. ҷавонони ғайёри мо бисёр ҳастанд, занҳои гурдофариди мо онҳо ҳам баромад мекунанд. рӯзноманигорони мо хушбахтона рӯзноманигорони тоҷик имрӯз худро ба давлатию ғайри давлатӣ тақсим накарданд, баръакс якҷоя шуданд дар тоҷикистон. якҷоя ҷабҳаи муборизонро бар зидди он ифротгарон яъне ки ташкил намуданд. ва ба онҳое ки метавонанд мубориза баранд аммо намекунанд, ба мардуми бенангу беномус ватан ҳайф аст. ба қавми бешарафу беирода сухан ҳайф аст. нақши зиёиён дар ҳамин раванди посух гуфтан ба таҳдидҳои иттилоотӣ чӣ гуна аст? яъне то кадом андоза муҳим аст фаъолнокии зиёиён? чхел ки гуфтам, ин рисолати шаҳрвандии мо аст. новобаста аз он ки мо аз кадом қишри ҷомеа ҳастем, мо дар ҳамин ватан ҳастем. шахсе ки дар ватан ҳасту намехоҳад дар тақдири ватани худ кӯмак кунад, иштирок кунад, беватан аст.
این به همه دخل دارد. شما شکرانه از آن کنید که شما در وطن آباد زندگی میکنید. اون دانشی که اون چیزی که ما میدونیم ما باید برسانیم به خلق. یعنی که توجه اساسی همون گروه های افراطگرایی و تروریستی چه است؟ افکار عامه در تاجیکستان است. آنها میخواهند به همون افکار عامه، به همون معنا، به تفکر جوانان تاثیر خود را رسانند. مبارزه برای وطن، این مبارزه تنها حکومت نیست، همه باید اشتراک کنند. به همون قدری که میتوانند جواب دادن، به همون قدری که همون بگیم که دانش و ملکهشون با اونها امکانیت میدهد. بله. یعنی که در جوهر همه مقاومت بر ضد افراطگرایان تروریستان تاجیک همون مهر در وطن به وطن است، در دل ما جاگیر باید باشد. وقتی که همون جاگیر است ما میتوانیم در این جنگ غالب کنیم. فضای مجازی خصوصا فیسبوک و دیگر شبکه‌های اجتماعی باید از کانتنتی تاجیکی اطلاعاتی که مندرجه که اطلاعاتی در آنجا با زبان تاجیکی اطلاعات جایگیر میشد در دل خود ساحه خود سیاست خود اقتصادیات باید پر کرده شود. یعنی که امکان پیدا کنند که همون آدمان کسی که به همون شبکه اجتماعی داخل میشود اطلاعات صحیح گیرند. و یک چیز دیگر همون ویدیو نوارهایی که افراطی‌ها تیار میکنند ببینید آنها خصوصیت‌های پسیکولوژی نورسان را به نوبت گرفتند. آنها همون مثلا خصوصیت پسیکولوژی کودکان را به نظر میگیرند، طور خود معنیداد نموده اون را جایگیر میکنند، چند عکس رو میمونند، عکسی که مثلا تاثیر رساند پیشنهاد میکنند با کودکی که حالا تفکر انتقادیش تشکل نیافته است. تنها در یک جایگی ما میتوانیم بر ضد این وبای عصر تروریسم و افراطگرایی مبارزه برده با آنها غالب برآییم. شما چی نظر دارید؟ مثلا کی باید به این گروه ها پاسخ بله، باید کی به گروه های افراطگرا بیشتر پاسخ دهد؟ از این طرف اگر مسئله است جانب دیگری مسئله برو شدیم در این دولت کی باید زندگی کند؟ اصلا که کاتگوری معین نیست. جوانان روز برند، سالمندان روزگار داشته باشند، زیایان روزگار داشته باشند یا یک گروه دیگر. یعنی مجموعاً این وطن از ماست، از همه ماست، از تمام دایره های گوناگون ماست. خرد و بزرگ و پیر و برناد در این وطن روزگار داریم. پاسخ گفتن به این گروه چنانه که ما در وطن همه کس زندگی داریم کار همه ماست. حافظ بزرگ میگد که هر آن که بیهنر افتد نظر به عیب کند. نوارها و ویدیوها و برنامه هایی که پیشنهاد میشوند همگیشان از عیب و نقصان و هنگامه‌جویی و غرض و عیب‌جویی است، طمع کاری است. و ما نیز باید در جای دیگر یک باره دیگر هم یادم آمد که میگد بردار به آهن تفته رو. به هر گونه‌ای که از هنگامه و دسیسه و غرض دروغگویی نوار تهیه می شود برای جامعه استفاده برندگان شبکه‌های اجتماعی پیشنهاد می شود به محدودیت ما باید جواب گوییم. بنیاد ایدئولوژی سالم و تأمین امنیت اطلاعاتی و فضای آرام و آسوده را بنیاد کردن ما بیشتر هستیم. کنارگیر نباشیم در دایره‌ای که امروز همین تحولات بزرگ و علم و تکنیک یک روند شده است که هم ابیکت رو تغییر می‌دهد و هم سوبیکت رو. و ما در جای خود به طور باید و شاید جواب دقیق، صحیح، نظررس و چشمرس گفته توانیم. لااقل از اندیشه کاربرد داشته باشیم که خود غرضجوی و هنگامه باف زمانی که در کجای نباشد یک لحظه آرامی دارد از همین اندیشه ما در معینه خود درک کند که جواب همین نفر که من نمیدونم تا یک اندازه برای من تأثیر گذاشت، بیایید از دروغ و دسیسه و هنگامه باز ایستم. هرچند که اینا باز نمیستند. هدف اینا طرحریزی برنامه اینها غرض است، مغزشویی است، هنگامه بافی است. امروز همون طوری که شما قید کردید مشاهده می‌گردد برای سازمان‌های افراطگرایی، برای تشکیلات‌های تروریستی، برای آنها دستاورد و ارزش و معنویات مهم نیست. آنها که دولت‌های مشخص اون گروه‌ها رو سازمان می‌دهند و برای عملی نمودن طرح و سناریوی مخصوص روانه گردیدند و آنها به همون طوری که همون طوری که راهبران آنها، سرمایه‌گذاران آنها رو وادار می‌سازند، آنها برای عملی نمودن همون عمل افراطگرایی مشغول می‌گردند. یعنی ما اگر چگونه پاسخی که ندهیم و چگونه واقعیت‌ها رو که برای آنها پیشنهاد کنیم، آنها باز همون اطلاعات افراطی خود را پیشنهاد می‌کنند، چون که آنها دیگر چاره ندارند. و در همین روند
аз ҷониби дигар барои онҳое ки дар ин раванди посух гуфтан иштирок мекунанд, барои онҳо кашфиёт лозим нест. Яъне имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи 30 соли истиқлол қарор дорад ва мо агар ба таври объективӣ, яъне ба таври холисона ба 30 соли истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон як назар намоем, мушоҳида мекунем ки мо тамоми дастовардҳоро дорем. Чӣ дар самти иқтисодиёт, чӣ дар самти сиёсат, чӣ дар самти фарҳанг, чӣ дар самти иҷтимоиёт мо дастовардҳои бузургро дорем ки метавонем онҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ муаррифӣ кунем. Яъне мо метавонем онҳоро дар ҷавоб ба ҳамон иттилоотҳои ифротӣ истифода намоем ва бояд ҳамин нуктаро ҳама гурӯҳҳо истифода намоянд. Бояд ҳама шаҳрвандон дарк кунанд ки бузургтарин дастоварди мо дар тӯли таърихи давлатдорӣ, умуман дар тӯли таърихи миллати мо баъд аз 1000 сол ҳамин истиқлоли сиёсии мо аст. Яъне истиқлоли сиёсӣ, марзҳое ки имрӯз мо дорем, ҳамин давлат, суботе ки мо дорем, ин арзиши бузург аст ва ҳар шаҳрванд бо дарки ҳамин нукта бояд имрӯз дар баробари гурӯҳҳои ифротгаро мубориза барад ва истиқлолу субот ва амнияти давлати худро ҳифз намояд. Дар охир мехоҳам аз шумо бипурсам ки шумо ҳамчун зиёӣ ва ҳамчун равшанфикр барои ҷавонон чӣ тавсия доред ва дар самти истифода намудани шабакаҳои иҷтимоӣ, дар самти фаъолият дар ин фазо умуман ба тамоми корбарони тоҷике ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолият мебаранд, ба онҳо чӣ тавсия доред ва онҳо бештар дар чӣ самт яъне коргузорӣ намоянд? ҳеҷ кас аз шаҳрвандони Тоҷикистон, хусусан ҷавонон, аз хотир набароранд ки онҳо якмаш ҷумҳурии соҳиби истиқлол доранд, ватан доранд. ватани мо оғоз мегардад аз ҳамон оилаи худамон. вақте ки мо ватан гуфтем, як шоир мегӯяд ки пистони модар барои кӯдак ватан аст. ан ҳаминро аз хотир бовардан дар кор нест. ва вақте ки мо тафаккури тоҷик меҳвар дошта бошем, дар дил хоҳ ҳолат мо метавонем аз ватани худ ҳимоя кунем. дар соҳаи варзиш мо чандин дастовардҳои бузург кардастем, ҳоло он ки фурсати хеле кӯтоҳ доштем. мо дар 30 соли гузашта он зарфияте ки масалан дигар давлатҳо доштанд дар соҳаи варзиш мо надоштем. аз сифр оғоз намудем. имрӯз ҷавонҳои болоиқоти Тоҷикистон дар ташкилотҳо ва ширкатҳои бузурги байналмилалӣ кор карда истоданд. чихеле ки гуфтам, ана ҳамин иттилоот, ана ҳамин мундариҷа бояд дар ҳамон сегменти тоҷикӣ, фейсбуку дигар шабакаҳои иҷтимоӣ доимо ҳузур дошта бошад. ҳам ба забони тоҷикӣ ва хусусан ба забони русӣ ва англисӣ. ва ин имконият медояд ки дар хориҷа дар бораи мо тасаввури воқеӣ пайдо гардад. дар тӯли 30 соли истиқлолият пешвои миллат дар ҳақиқат тавонист як насли навраси ватандӯстро тарбия кунад, чунки онҳо парвардаи ҳамин насл ҳастанд, насли ҳамин истиқлолият ҳастанд. онҳо дар ҳамин истиқлолият, дар ҳамин бигӯем ки фазои сулҳу субот зиндагӣ кардаастанд. тинаташон тоҷикӣ аст, тафаккурашон, афкорашон тоҷикӣ аст. ва ана ҳамин раванд, ана ҳамин сатҳ бояд на танҳо боқӣ муд, балки боз ҳам афзоиш ёбад. танҳо ман фикр мекунам ки дар ин ҷо насли калонсор бештар кӯмак кунем ба ҷавонон, онҳоро дастгирӣ намоем. ба доираи истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ки бештар ҷавонон ҳастанд, дар истифодаи маводҳои гуногуни иттилоотӣ аз шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр мулоҳизакор бошанд. дар истифодаи ҳар маводе набояд эҳсосӣ гардид. дар истифодаи ҳар иттилооте набояд зуд дода шуд. мулоҳизакор бояд буд, таҳлилгар бояд буд. пеш аз он ки як маводро ҷонибдорӣ ё дастгирӣ менамоед, як шояд дақиқае каму зиёд аз ин бояд ҷавони истифодабарандаи имрӯзи интернетии мо ба гирду атроф ё ба пушт ба таърих ё як муддати кӯтоҳ ба дастоварди имрӯзи истиқлол назар андозад ки мо аз куҷо то куҷо расидем. назари солеҳ, андешаи таҳлилӣ, қазовати созанда дар истифода бурдани ҳар иттилооте ё дар пайи татбиқи ҳар коре дар пасманзараш саодат ва бурдборӣ дорад. ва баръакси он инсон ба домони афсӯс меравад, ба домони пушаймонӣ меравад ки суд надорад. ташаккури зиёд ва воқеан дар ин ҷо андешаҳои бисёр муҳим ва саривақтӣ баён гардидан ва бори дигар ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо қарор доштанд Рустам Ҳайдаров, доктори илмҳои фалсафа, муовини директори Институти фалсафа, сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқи ба номи Баҳоваддиновӣ,
академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва коршиноси масъалаҳои сиёсӣ вализода муҳаммад. воқеан имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ ташкилотҳои террористӣ ва созмонҳои ифротгароӣ мақсад доранд бо паҳн намудани иттилоотҳои хусусияти экстремистӣ дошта барангезандаи кинаву адоват истиқлоли сиёсӣ, амнияти миллӣ ва суботи тоҷикистонро халалдор намоянд. дар ин раванди мураккаб ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистонро зарур аст ки саривақт ба иттилоотҳои ифротӣ посух диҳад, воқеияту дастовардҳои ҷумҳурии тоҷикистонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ инъикос намояд ва ба ин васила истиқлоли сиёсӣ, амнияти миллӣ ва суботи ваҳдати миллиро ҳифзу ҳимоя намояд. бо ташаккур ва сипос аз шумо бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо барномаи меҳвар ба анҷом мерасад. бо телевизиони тоҷикистон бимонед.